ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои дарди меъда ё барои кам кардани вазни худ инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳоро ба шумо тавсия медиҳад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 3 соат карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ва инчунин барои ҳамаи дардҳо равғани сиёҳдона аз софсавдо. Рейдҳо шурӯъ мешавад. Як умратраи Россия депорт кунанд. Москва барои тамоми шаҳрвандои хориҷӣ дар як сол 700 миллион рубл ҷудо мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо имрӯз дар мавзӯи қарори президенти Федератсияи Россия барои ба итмом расиданаш гап мезанем ва нозукиҳои ҳамин қарорро ба шумо мефаҳмонем. Дар идомаи барнома саволое ки роӣ кардагиен мехонем, комментариҳоро ҷавоб мегардонем. Та охири видео тамошо кунед. қарори президенти Федератсияи Россия таҳти рақами 364 оиди ҳамин буд ки муҳлат додан ба ҳамаи муҳоҷирони меҳнатие ки дар дохили Россия кор ва фаъолият мекунанд то рӯзи 30 сентябра бояд ҳуҷҷатҳои худшона дуруст кунанд. Ва боз инчунин дар ин қарор дар як пункташ омадагӣ буд ки ҳар як шаҳрванди хориҷие ки тӯли чандин солҳо дар Россия қарор дорад ва бе документ гаштагиай, агар ба шуъбаҳои маҳаллии зистшон биёяну ҷаримаҳоро пардохт кунанд ва документшон кунанд, баъдан метавонанд ки ба мисли пештара озодона кору фаъолият кунанд, мисли шахсиятҳое ки документ доштанд. Вале чӣ хеле ки ба ҳама маълума аллакай як рӯзи дигар мондагиай, имрӯз 29 сентябр мебошад. Ин қарор то 30 сентябр аст. Ва Федератсияи Россия барои шахсиятҳое ки ҳуҷҷат накарданд боз як тавсияи хуб дод ва гуфт ин давра ба охир мерасад ва аз 1 октябр мо тавре зиндагӣ мекунем ки пеш аз пандемия мекардем. Яъне ҳама бояд кулли ҳуҷҷатҳои лозимаро дошта бошанд, мегӯяд роҳбари Федератсияи муҳоҷирони Россия Вадим. Ва инчунин қайд намуд ки муҳоҷирони корӣ бидуни патент ва сабти иқомат муваззафанд то 30 сентябр Русияро тарк кунанд ва ҳадди ақал 90 рӯз дар кишвари худ боқӣ бимонанд. Яъне ки то 30 сентябр то пагора шахсиятҳое ки ҳуҷҷатҳошона пешниҳод накарданд барои аз нав барқарор кардани ҳуҷҷатҳо во бояд аз Федератсияи Россия биброянд ва дар ҳолате ки аз Россия берун омаданд 3 моҳ 90 рӯз дар ватани худшон бестанд ва аз сари нав баъдан метавонанд ки вориди Россия шаванду ҳуҷҷатҳошона тахт кунанд, дуруст кунанд. Дар ҳолате ки агар шахсиятҳое ки то ҳол бе ҳуҷҷат қарор доранд ва фикри ҳуҷҷатканиро надоранд, аз 1 октябр рейдҳо шурӯъ мешавад барои патент регистратсияи шаҳрвандони хориҷӣ ва дар ин рейдҳо агар ҳар касеро ки дастгир мекунанд зиёда аз 10 сол депорт карда мешавад. Ба ҳамин хотир як бори дигар ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам, ин тавсияи ҳукумати Федератсияи Россия мебошад ки ҳар шахсияте ки ҳуҷҷатҳоша дуруст накард аз Федератсияи Россия берун рава ва 3 моҳ пас барбигарда, депорташ намекунанд. Дар ин ҳол дар ҳолате ки як рӯзи дигар мондагиай, ҳамин рӯз агар шумо бирен ба ФМС муроҷиат кунен ва агар штраф дошта бошен, штрафҳои худтонро пардохт кунен, аллакай ҳуҷҷатҳои шуморо барои дуруст кардани патент қабул ки карданд, шуморо депорт намекунанд. Яъне бисёри нафарҳо ҳамин савола метиҳанд ки чанд рӯз барои муҳлат мондагиай мо бирем документҳои худмонро пешниҳод кунем ва патент тақрибан 20 рӯз ё 30 рӯзда тайёр мешавад. оё дар ин муддат моро депорт мекунанд ё ин ки не? хушбахтона шуморо депорт намекунанд. Дар ҳолате ки як рӯз ё 2 рӯз мондагиай барои ҳамин қарор ба итмом расидан, шумо мерен ҷаримаҳои худтонро пардохт мекунен, ҳуҷҷатҳои лозимиро пешниҳод мекунен ва пас аз 20 рӯз ё ки 30 рӯз патенти худтонро дастрас мекунен. Касе ки ин кора кардагӣ нест, ӯ ҳатман бояд аз Россия берун бирояд. комментарияҳоро мехонему саволҳоро ҷавоб мегардонем. оиди қарори президенти Федератсияи Россия ҳам қадар маълумот буд, ҳамаша ба тарзи пуррагӣ фаҳмондем ба шуморо ва чизое ки мо гуфтем амал кунен агар ба фоидаи худтон мешавад. як кас нависонда ки мо шуморо чо меёбем барои харобшавӣ. барои харобшавӣ агар ба шумо ягон дору лозим бошад, видеоҳои пештараи моро тамошо кунед.
мо рақамҳои софсавдора мондагием, яъне ширкати софсавдора мо реклама мекунем. Аммо рақамҳода занг мезанен ба шумо тавсия метаҳанд ки чӣ намуд дорӣ харидорӣ кунед. Так ма дору намефурӯшам. ҳабиб тошев нависад: ассалому алайкум бародар, дар соли 2022 карта шавад, ба мисли патент 1 сол пас аз сари нав боз карта метаванд ё ин ки не? мутаассифона аниқ нестае ки муҳлати корти пластикие ки ба муҳоҷирон метиҳанд чанд солае, вале шурӯъ карда аз 1 январ барои ҳамаи шаҳрвандои хориҷӣ ки дар дохили ҳамун корт ҳамаи маълумотҳошонро ворид мекунанд, пешниҳод кардана сар мекунанд. нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доред ва ба шумо духтури дандон бо нархи арзон лозим аст, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. сафед кардани дандонҳо, нест кардани чирки дандон ва инчунин кандани дандон бо нархи арзон. ҳатман аз номи юристиҷаи гап занен, скидка дорад. дилшод ятимов нависонда: салом акаи сорбон, ному насаб алиш кардагӣ боша. вақти хона омаданда дар аэропорт бо депортатсия мекунанд, илтимос ҷавоб медоден. дар ҳоле ки агар огоҳ шаванд ки ту ҳамун шаҳрванде ҳастӣ ки депортат кардагианд ва ному фамилията иваз кардагӣ, албатта дар игдоф имконе ки як умратра Россия депорт кунанд ва боз ҳам ҷаримат кунанд. Food City нависонда: салом додар, продлени меша ё не патенти ма 28 декабр тамом меша. метавонам Армения рафта гашта биём 3 моҳ вақт гуфта патента нав кардан, ҷавоб дид. мутобиқи қарори президенти Федератсияи Россия, айни ҳол шаҳрвандои хориҷӣ метавонанд ки бе убур кардани марз патентҳои худшона продлит кунанд, яъне ки аз нав кунанд метавонанд, лекин ба як шарт, ба шарте ки шумо гуфтаем 28 декабр патенти шумо тамом мешава, шумо бояд моҳи ноябр аллакай бренд муроҷиат кунем ба ФМС ки моҳи декабр да патенти ма буд мешава. як моҳ пешакӣ бояд муроҷиат кунед бе граница гузаштан. ин кор айни ҳол имкон пазир аст. наврӯз нависонда: ҳамин виза чӣ хел ҳела мекунанд? агар ай рӯи қонун мегирӣ, виза кушода намешавад то ҳамун муҳлате ки хичон додагиам. камолзода нависонда: салом ака, шумо гуфтен дар 1 сол барои кӯдак 700 миллион рубл ҷудо мекунанд. агар зани тоҷики қатъияи Тоҷикистон ба Москва биёридари шаҳр таваллуд кунад, ҳамин маблағро медиҳанд ё ки зан шаҳрванди Русия бошад, баъд медиҳанд? бародари азиз, 700 миллион рубл барои як нафар ҷудо намекунанд. Москва барои тамоми шаҳрвандои хориҷӣ дар 1 сол 700 миллион рубл ҷудо мекунанд. яъне ки дар уҷа 50,000 зан соҳиби фарзанд мешава ё ки 100,000 зан соҳиби фарзанд мешава ё ки 10,000 зан соҳиби фарзанд мешава. барои ҳамаи ҳамиҳо 700 миллион рубл ҳар сол ҷудо мекунанд. ва ин муҳим нестае ки шаҳрвандии Федератсияи Россияра дошта бошӣ. бе шаҳрвандирам дар ҳоле ки дар Москва мисол фарзанддор мешен, аз ҷониби ҳукумат шуморо дастгирӣ мекунанд, 20,000 рубл маблағтон метиҳанд ва боз зиёда аз 40 намуд тӯҳфаи дигар ба шумо тақдим мекунанд. али қорӣ нависонда: одаме ки депортаи ном фамилия алиш кина Россия рафтан метавона ака? ма дар ин бора ягон бор савед додагӣ нестем ҳичкара ва то ҳозира савед наметавонам, чунки ному фамилия иваз кардан ин аллакай як роҳи ғайриқонунӣ аст. шумо мисол гӯё ки ба роҳи ғайриқонунӣ вориди Федератсияи Россия мешавед дубора. ба ҳамин хотир ма ҳеҷ каса савед наметавонам дар ин бора ва зарарошам дар чанд барномаам гуфтагием. волк нависонда: салом ака, ҳамун корти гуфтагита одамои нав ба Русия омадагиёрам метаҳанд ё ки иҷа будагиёдан тақсим мекунанд? илтимос ҷавоб шате интизорем. пешакӣ раҳмат. ба ҳама шаҳрвандои хориҷӣ метиҳанд, чӣ дар Россия қарор доранд ё ки чӣ баъдан боз мераванд, аз 1 январ ба ҳама шаҳрвандои хориҷӣ корти пластикӣ дода мешавад барои маълумотҳошона дар ҳамун дохил кардан. исматов нависонда: салом алайкум акаи сорбон, агар ду штраф дошта бошӣ патент мекунанд? илтимос ҷавоб де. агар то ба охир расидани ҳамин муҳлата успед кунӣ бирай ФМС, дута штрафта пардохт мекунӣ, ҷаримаша баъдра патент мекунад. алиҷон маҳмудов нависонда: акаи сорбон, салом алайкум. ака, ман Москвада будам, ду бор штраф 5000 рубла доштум, аммо Тоҷикистон омадам, наспоридам, ба депорт шудам. ҳамин агар авф шава дохил мешава дар авф, агар ки шава мумкин дохил шава. лекин вақте ки қонуни авф барои шаҳрвандои хориҷӣ мебирояд, ӯ қонуни авф иборат аз пунктҳо мебошад, яъне кадом статьяҳо дохил мешава ё кадом намуди ҷаримаҳо дохил мешава, дар пунктҳош меган. саидов нависонда: салом алайкум сози акаи сорбон, ман 3 сол мешава документ надоштам, не ки ман документҳома рост кардам, ичи намеган? зарани раҳмат. агар дар вақти ҳамин қарор документота торик карда бошӣ, не ичи намеган.
тамошобинони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунед. То барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.